ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. имрӯза мавзӯъ охирон ҳушдор ва аскару афсарони тоҷик. эҳтиёт бошед, муғулу манғитҳо шуморо истифода набаранд. бигзор як бор онҳо ҳам ранги мардак ба пеш дароянд. суҳбати мо дар ин бора, ҳамватанони азиз, мо ҳозир барои бародароне ки дар сарҳади тоҷикистону афғонистон, яъне ба ном хизмат мекунанд, бо онҳо ман муроҷиат мекунам ки охирон хитоби ман барои шумо, охирон ҳушдор барои шумо. бояд ҳоле кам дер нашудааст, ҳамаи шумо корпартоӣ кунед. шумо ин авлоди дузду ғоратгари қочоқбари маводи мухаддирфурӯшро пуштибонӣ накунед. шумо дар хонаатон 2 соат барқ доред, бо кадом обрӯ ин тӯдаи авбошро пуштибонӣ мекунед. танҳо ҳадафи муҷоҳидон мардуми мазлуми тоҷикро аз таги дасти ин золими ба ном Эмомалӣ Раҳмон ва 400 муғулу манғит раҳо кардан аст. шумо метавонед ба онҳо занг занед, корпартоӣ кунед. анами 400 муғулу манғит агар мард бошанд, бояд пеш дароянд, дигар шуморо истифода набаранд. онҳо танҳо шуморо истифода мебаранд ва шумо беҳуда қатл мешавед. фарзандои шумо зинда, фарзандои шумо яъне ятим мемонанд. ба ҳамин хотир бори дигар такрор мекунам, бояд шумо кора бас кунед ки аллакай, яъне артиши тоҷикистон ба зону задагӣ аст. ба зону, инро фаромӯш накунед. бо карам хӯрдану бо нони қоқ хӯрдану бо рафта дари ҳар модару хоҳари тоҷик қишлоқҳои ҳамон назди сарҳад ба нон талбидан ки ҳеҷ гоҳ шумо сарҳада ҳимоят карда наметавонед. рӯзи озодии ин миллат хело наздик аст. иншоаллоҳу раҳмон, аламу шерои аллоҳ, рӯзи ворид шуданашон хело наздик аст. ин тӯдаи авбоши муғулу манғит дигар шуморо набояд истифода баранд. рӯзи фирори инҳо ба амри аллоҳи яккаву ягона хело наздик аст. аз тамоми мардуми сарбаланди тоҷик ман хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи бародаро дуо кунем. дуо кунем ки иншоаллоҳ мо пирӯз хоҳем шуд. мо аз таҷовузи ин тӯдаи авбош ҳатман халос мешавем. инҳо танҳо мардуми моро, танҳо аскару афсарони бечораро истифода мебаранд, вале худашон ҳаргиз ва ҳаргиз пеш намедароянд. агар ҷавонмардои тоҷик, аскару афсарони тоҷик як зарра агар каллаҳошонро кор фармоянд, корпартоӣ кунанд, ин муғулу манғитҳо фирор мекунанд. инҳоро пайдо намекунӣ. танҳо инҳоро ба як роҳ пайдо мекунӣ ки инҳоро ранги аламун даҳо ҳазор тоҷик дар пайгар қарор медиҳем. инҳоро дигар давлатҳо равон мекунанд. ин ҳаромзодаҳо дар назди ин миллат ҷавоб хоҳанд дод. ин охирон огоҳӣ буд, ин охирон ҳушдор буд ки муҳаммад тағоев дилаш барои шумо месӯзад ки ҳушдор медиҳад ки шумо бояд эҳтиёт шавед. шумо бояд дигар муқобилият нишон надиҳед, яроқҳоро гузоред, ба назди падару модару зану фарзандотон баргардед, кушта нашавед. ман хел номард не ки ман хомӯш истаму шумо кушта шавену баъд ман роҳат кунам. не, ҳаргиз на. ман медонам шумо гуноҳ надоред. шуморо истифода мебаранд. шуморо ин тӯдаи авбош бо сардории Эмомалӣ шайтону бо домодҳои маводи мухаддирфурӯшаш истифода мебаранд. ба ҳамин хотир ҳамаи шумо ҳамватанони ман ҳастед. ман дилам барои шумо хело месӯзад. бояд шумо корро бас кунед. бояд шумо дигар вай сарҳаде ки як тоғути ба ном Эмомалӣ шайтонро пуштибонӣ мекунед, набояд шумо онҷо истода, дар онҷо вайро ҳимоят кунед. бори дигар такрор мекунам, рӯзи фирори ин тӯдаи авбош хело наздик аст. инҷа мо ошкор намегӯем, вале ин рӯз ҳатман мебиёяд. имрӯз набиёд, фардо мебиёд, фардо набиёд, баҳор мебиёяд. иншоаллоҳ баҳор ки наомад, тобистон мебиёяд. иш қилиб ки мо ин тӯдаи авбошро ҳатман бо зури силоҳ якбара хоҳем кард.
این را ما آشکار میکنیم. ما هیچ چیز را رس نمیکنیم. اینها هیچ کسان، این پدر لعنت های آخی پدر آنقدر ترسو هستند که شما را سبحان الله عسکر و افسران استفاده میبرن بردن آنجا شما یعنی گویا سرحد را حمایت دارید و اینها از سر مادر و خواهر شما سطر کشیده میگیرن، ریشی برادری شما میتراشن. کرا شما پشتیبانی داره. به همه خاطر احتیاط باشین. بعد نگوین که محمد تقایف خواهیم بود و گپ نزد. روز این توده اوباش فرارش خیلی نزدیک است. از همه برادران ازبک زبان، لقای زبان، قلق زبان، تاجیک ها، ما همه کسا باید هوشیار باشیم. روز مجاهدا وارد شدنشان خیلی نزدیک است. ما باید یک جای به پا خیزیم، این توده اوباش را سرنگون سازیم. همین بود. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. ان شاء الله رحمان پیروزی نزدیک است.